Ҳамина доктор як реклама кун, ягон одам пайдо шава кун, як овоз шава, агар як ном омода мемонад. Ин чӣ чашма иҷа? Ин чӣ чашма даст овардӣ? Чашмаи гугирд, асоси гугирд мегӯянд. Чашмаи шифо. Шифо. Чашмаи гугирд шифо. Ин одамо масалан аз ки ҷо меомаданд, дар ин тобат мегирифтанд. Ҳозир чие, барои чӣ намебиям? Ҳозир мебиям кам охир. Ҳар шароит нест. Инҷа як хоначак боша, як ягон иморат боша ки ҷои ташкилӣ. Баъд дигар кун ба омадан инҷа. Хоб. Ин барои кадом бемориё назб аст? Ин барои дил, барои ман ҳамин яра, хорушак, беҳад доруайда, беҳад дард. Шукуфаву дигар шукуфаву дигар чизо. Дил желудкадам бисёр. Желудка, дил дам ҳамаки. Ҳама ҷойро меоварда. Ҳоли ҳозир шумо нӯшидед? Маззаи об чӣ хел? Бисёр маззаи хуш. Бӯи чӣ мекунад? Бӯи тухм мекунад. Маззаи тухм дора. Бисёр об шифобахш, бисёр хуб. Тобистонда хунук, зимистонда гарм. Зимистонда гарм, ҳамиша ҳавз. Зимистонда гарм, тобистонда хунук мешавад. Ин вақт ҷа охури калон буд, инҷа ина кандем, куҷои бурдем. 6 метр охури оҳанӣ дошт. Баъд пош хӯрдани қишлоқ базанем ва валангор. Валангор шуда.